Салом. Ба кули ғарибон ва кули подписчикон, бародари азиз, ба ҳаматон салом. Ина мо шоҳҷоизаи якуми худро сар додем. Пешакӣ видеошон буд як-якта сиёмҳои мошино. На он қадар шумо бовар мекардед. Ина имрӯз расид ки ҳаст, теша як ҷо овардем сиёмка каистем. Ята 915, ята ина, ята приора, ята дига 99. Ина бародаро, дар шоҳҷоизаи мо сета мошина, якта электросамокати ҳодиса чанг надорад. Будроед бародаро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед. Шоҳҷоизаи мо лада приора соли 2008. Мо ҳастаи яктаи дига ина 99. Ира солшам 99. Як ҳодиса дискачоша фароша бе. дарош пул катия. Ай пул ҳамешқи шуд дарбун мешаваро. Мешини ҳай мекуни мера. Ҳамаш 100% бародаро. Будроед дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, иншоаллоҳ скоро прямо эфир моҳуй меша, бод прямо эфир агам мезанем. Яктаи дига иш 2008 солош. Ишам дар ҳамун шоҳҷоизаи мо кушад. Ногуфта намонад, дар шоҳҷоизаи мо бо 20 конверти 2000 рубла ҳай 10 та телефони Samsung A10. ғардаи бо вақте бозӣ сар шид, се каси дига да бо ҳастай. Сурпризе ки дар барабан то метем мебурем барои сурпризшон. На бародара будроед дастгирӣ кунед, подписатсия кунед. Обши коллекцияи мо 1000 дона ҳай. Нархи билет мо 500 рубл. Скоро бозира сар метем, муқай намода билетҳо рафтеса, бародаро актив намода. Ай 500 рубл хоҳӣ соҳиби иш мешад. Ина электросамокат 2020 кубо МТR мегирӣ тобистонда, скоро тобистон меса, ҳай мегирӣ рафтан мегирӣ. Будра ба дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, мошинчаҳои мо ҳамаш мойка кардагиҳои моли мойкаро мепартоем. Видеоша будроед дастгирӣ кунед, тамошо кунед, лайка монед. бародаро қариб омада. Шояд як ду рафта пас сар кунед бозира. Уқай намонда бародаро. Будроед дастгирӣ кунед.